ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Вақти он расидааст ки иншоаллоҳу раҳмон аввал худо баъд дуои падар модар вақти он расидааст ки дар шаҳрҳои мусофират мо муқимӣ шавем, боз хубтар. Ватан бо дигара иншоалло, ватана асло фаромӯш намекунем. ҷое ки ватан ҳаст, Россию, Америкаю дигар ҷоҳо нест. боз хубтар мешавад ки мо аз мисол 7 сол 10 сол зиёдаш шахсоне мешиносам ки то 20 сол ҳастанд дар шаҳраи мусофират. хуб мешуд ки мо дар шаҳраи мусофират магазинҳои худро дошта бошем, ҷои аввал хонаи худро дошта бошем. барои ҳамин бародари азиз, ман бародари худмон, тоҷики худмон тавсия медиҳам. номашон Фарид, риэлтори номери 1. бисёр бародаро аз кӯмаки ҳамин бародари азизамон Фаридонҷон, Фарид соҳиби хона шуданд, соҳиби манзили худ шуданд, ки дигар мақсад ба чӣ хеле ки мегӯянд, русо мегӯянд чужой дяджу, мақсад не оплачивают за квартиру, мақсад барои бегона наметиҳед, пула ҳар вақт барои бегона намекунед, барои худатон метиҳед. ипотека ҳам бошад ки зато мобайни 10-15 сол ба хонаи худатон. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфта гузаштем, метавонед Қурбону Фаридоно занг занед. худо хад бародари азиз мо хело инсони хоксор ҳастанд ва хело инсони меҳрубон ҳастанд. худо хад 24 соат дар хизмати шумо ҳастанд. бародаро, хоҳаро, модаро метавонед занг занед. худо хад метавонед ки шумо ба худ квартираи худро харида бошед, ипотека ҳам бошад, зато мобайни 10 сол ба аз они худатон мешавад. Фаридонҷон дар хизмати шумо ҳастанд. бародари азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург барои бародаро, хоҳаро, модаро дорем. номарои ман дар зери навор мешавад, инчуни авиакасса. бародарое ки кори 2000 гуфтед, ҷои хобаш кати ёфтагӣ ҳастем. номарои ман дар зери навор мешавад. гуфта мемонам, заводи санги мармар мебарояду, сангҳои қиматбаҳо мебароранд ку ҳамон завод. бародари азиз, кори қавазбинам нест. гуфтан як бародари азиз мо ки Қандил ҳамо дам чиз кардан, ба мо дархост кардан ки 5 бародар лозим. номарои ман дар зер навор мешавад. бачаҳои серёзне фақат занг занед. бародарое ки шаҳри Реж, пекарня Реж кор дорем, унҷа мақсад 1600, унҷа 2000 не. гуфта мемонам, ҷои хобашкати начной смена питания метиҳад, роҳ пулӣ метиҳад. занги шуморо интизор ҳастем. 5 нафар фақат бародаро барои кори 2000. успед кунед бародари азиз.